Ғайриинсонии худашон. Аммо шумо аксариятон кадрҳои ҷавон ҳастед. Ин давлат ва ин сарзамин, Тоҷикистони азиз, ин ватани танҳо як роҳбари давлат нест, ватани ҳамаи мои шумо аст. Обод кардан дар кор, заҳмат кашида обод кардан омода кор, бунёд кардан омода кор. Дар ҷараёни маҷлиси имрӯзаи Шӯрои амният ҳамчунин ҳисоботи роҳбарони Палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ, мубориза бо коррупсия ва дигар сохторҳои марбута низ шунида шуд. Зимни ҳисоботи раиси Палатаи ҳисоб Дилмурод Давлатзода аз ҷумла иттилоъ дода шуд, ки дар 2 соли фаъолияти ин сохтори навтаъсис қариб 340 санҷиш гузаронда ва беш аз 85 миллион сомонӣ маблағ ба буҷети давлатӣ баргардонда шудааст. Танҳо зимни як санҷиш дар Бонки Миллии Тоҷикистон ба андозаи 15 миллион сомонӣ дар дастгоҳи марказии ин ниҳод зарари молиявӣ ошкор ва 10 миллион сомонӣ ба буҷети давлатӣ ворид карда шудааст. Корҳои зиёд дар самти санҷиши лоиҳаи буҷети давлатии кишвар, ки аз вазифаҳои асосии Палатаи ҳисоб ба шумор меравад, анҷом дода шудааст. Президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон дастур дод, ки фаъолияти молиявии Бонки Миллии Тоҷикистон аз ҷониби Палатаи ҳисоб ҳар сол санҷида шавад. Вақте ки Палатаи ҳисоб рафта санҷиш карда баромадан, ягон ҳисоби китоби хоҷагидорӣ надорад бонк. Чанд ки хостанд вай карданд, аз муовино миллион барои қарз вай гирифтанд, миллион диге хона бихар, хона харидааст, мошини 100 000, 50 000, 150 000 оформи карда. Ҳар сол вай карданд, ҳар сол, як сол не, ҳар сол. Масалаи буҷета, таҳияи буҷета, буҷет як марказӣ не, вазорат не, вилоятҳо, шаҳрҳо, ноҳияҳо, сохтори нав аст. Масалаи Палатаи ҳисоб интихоб аст. Баъзан маълумотҳо ман шуморо 2 бор даъват карда огоҳ кардам. Маротибаи сеюм даъват намекунам, мебаранд кашола карда аз гӯшаш маҳбас мекунам. Кормандаи Палатаи ҳисоб 100 нафарам инҷа, ина 100 нафар як бори дигар ман шуморо бовар карда вазифаода интихоб карда вай кардем. Буҷети давлата таҳия ва ҳама чи ҳаёту мамоти давлата дар дасти шумо додем. Агар хиёнат кардем, бозор кардем, ина ма огоҳтон кардам ҳастам, чунки маълумот манда омада ҳисоб аст. Баъзанатон чӣ кор карда ҳисоб? Назди қонуна ҷавоб медиҳем. Ягон бахшиш намесам. 10 та унвони қаҳрамонӣ дошта бошед, назди қонуна ҷавоб. Агар аз роҳбар, кормандон шумо содиқона кор кунед, 50% муваффақияти кор мешавад. Кадом сохтори буҷетӣ наравад, Палатаи ҳисоб корманда шумо аллакай дигар роҳи дигар надорад. 1000 1 миллион коррупсияда даст мезанед, 100 миллионда хиёнат мекунед, миллиарда хиёнат мекунед. Ман баъзан супоришҳоро шуморо додам дар бораи маблағҳои калон, миллиард, 1,5 миллиард, 2 миллиард сомонӣ хароҷот шудааст як объект. Ман ҳисоб додам, ки ҳар сол пагам маблаға ҷавоб гуфтам дар ки мақсаднок ҳастан соҳаи энергетика ба нақлиёт миллиардҳо хароҷот кард, миллиард, 1 миллиард доллар соати нақлиёта хароҷот кардааст. Ин маблағи давлат аст, маблағи вазир нест. Ҳаматон фарзандони ман, ватандори ҳамин сарзамин, содиқона кор кунед, маошотон бад нест. Охир не? Мана боз аз 1 сентябр бо вай мешавад. Оҳиста оҳиста бо дар назар дошта мебинем. Мо функсия ба вазифаҳои зиёд додем. Фаҳмомед? Палатаи ҳисоб ва функсия вазифааш бениҳоят дар асоси қонун васеъ аст. Ва ҷиддӣ. Натарсед. Натарсед. Дар чорчӯбаи қонун кор кунед. Решав тартиби инсон. Директори Агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия Абдуфаттоҳи Ғоиб доир ба фаъолияти 5-солаи ин сохтор ҳисобот дода, аз ҷумла иттилоъ дод, ки дар ин муддат ба андозаи қариб 1 миллиард сомонӣ зарари молиявӣ ошкор ва наздики 600 миллион сомонӣ барқарор карда шудааст. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон таъкид дошт, ки тамоми маблағҳои зарари молиявӣ ошкоршуда бояд баргардонда шаванд, вале на ба ҳисоби бонкии ҳамон сохторҳо, балки ба буҷети давлат. Камбудиҳо бениҳоят зиёд аст. Ман таҳлил кардам, таҳлили чуқур, ман фаъолияти кории агентиро, дигар сохторҳои назоратиро 300 нафар зиёд. Ин қариб ки 80% иваз шудааст дар 5 сол. Охир нест? Иваз барои чӣ шудааст? Боз инҷа мо мегӯем 15 кас даст ба коррупсия. Ин чи ки коррупсия дастгир кардем? Ҳамин 300 нафар ба қабули роҳ дод. Яъне интихоб кардан, механизми интихоб кардани кадрҳо ба талабот ҷавобгӯ нест. Мо дидам муддатро аз нав. Ин як дуюмаш кормандон ҳастанд, ҳаминҷо даъват кардем кормандои ман 1% гуфтам бародар, 1% ман шудам. Шумо аз манда медонед кадома вайтонда монда худатон ҳаволатон ба худо буд, ки мо интихоб кардем содиқона. Ҳамин Тоҷикистон як кишвари хурдакак ҳастем. Агар варақ занем, решаи ҳамаи мо шумо як аст. Хиёнат кардем, ба кӣ мекунем? Ба худмо мекунем, ҳеҷ касе дигар намекунем. Ҳамин ҷиноят ҷинояте аст, ки дар арсаи байналмилалӣ бениҳоят обрӯи давлата коста мекунад. Тафтиш кунем, ҳатто аз номи президент ҳам истифода мебарад, аз номи ҷияни президент гуфта истифода мебарад. Ҷияни мен барои назди қонун ҷавоб шуд. Барои ман назди қонун барои ҳама як аст. Бинед, хулоса барорем. Рост гум, ман Шӯрои амният рафта истодааст, қарор имрӯз қабул мешавад. Ман на он қадар қаноатманд ҳастам фаъолияти кор. Прокурори генералӣ Юсуф Раҳмонов зимни ҳисобот аз ҷумла иттилоъ дод, ки дар мубориза бо коррупсия саҳми ин сохтор ҳам намоён аст, вале камбудиҳои ҷиддӣ низ ба назар мерасанд. Бо назардошти камбудиҳои ҷиддӣ дар ин соҳа, сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон дастур дод, ки муовини якум ва ҳамаи муовинони прокурори генералӣ ва прокурорҳои вилоятҳо иваз карда шаванд. Пешниҳод кун, ҳамаи муовинои аввал муовини прокурора аз вазифашон озод, прокурори вилоята ҳастанд кадрои содиқ. Имрӯз проблема нест. Вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода зикр намуд, ки таи 5 соли гузашта аз 11 741 ҷинояти коррупсионӣ сабт шуда, 4453 тоаш аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ ошкор гардидаанд. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон ба вазири корҳои дохилӣ супориш дод, ки дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо мардум бевосита мулоқотҳо доир намояд, то ки арзу доди онҳоро, аз ҷумла доир ба қонуншиканиҳои худи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шунида, барои бартараф кардани камбудиҳои ҷой дошта чораҷӯӣ намояд. Таъкид гардид, ки барои ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ ва таъмини волоияти қонун бояд бо мардум дар алоқаи доимию бевосита бошед. Умуман аз фаъолияти кории кормандони милисияи тоҷик қаноатманд ҳастем. То имрӯза дар бисёр ҷойҳо дар мубориза алайҳи экстремистон, террористон, ҷинояткорони муташаккил ҷони худро нисор карда, амнияти миллӣ, тартиботи ҷамъиятиро таъмин карда истоданд дар шароити душвору вазнин. Баъзан камбудиҳои коррупсионӣ, ки ҳозир ман номбар кардам, дар Вазорати корҳои дохилӣ кормандон баъзан аст, нисбатан кам шуда истодааст, лекин кор кардан. Кормандони шумо, ки дар аксари шаҳру ноҳияҳо аст, хуб мешавад, ки гоҳ гоҳ ҳамчун вазир дар шаҳру ноҳияҳо рафта, рӯзи дарҳои кушода эълон кунем, ки шаҳрвандон шаҳру ноҳияе ки ҳастанд биёянд, пешакӣ эълон кунед. Мардум арз дорад, шикоят дорад, аз болои милиса дорад, дигар дорад ба шумо. Хубаш, ки камбудиро сари вақт пешроша гирем ва назорат кардан, тарбия кардан. Дар ҷо шумо бештар хуб медонед, корманди прокуратура чор панҷ кас бошад, корманди милисия дар шаҳре, ки аҳолӣ 50-60 ҳазор бошад, камаш 60-70 нафаранд. Оно ҷамоатҳо ҳастанд. Ҳозир бо мана нозирони минтақавӣ масалан медонанд, ҷамоат дар кадом ҷода чӣ гап аст. Дар ҳамонҷо милитсия, прокуратура, суд, амният, дигар дар якҷоягӣ кор кунем, ин қонуншиканиҳо, мегӯям, вай бештар кам мешавад оҳиста оҳиста. Мо мардума дар чорчӯбаи қонун кору зиндагӣ кардан одат кунонда монда. Раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ Маҳмадтоир Зокиров доир ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин, пеш аз ҳама барои сохтмони манзили истиқоматӣ, ҳисобот дод. Тенденсияи зиёд содир шудани ҷиноят дар кормандони кумита сол ба сол зиёд шуда истодааст. Соли 2010 26 адад ҷиноят нисбати 19 шахс, соли 2014 38 адад ҷиноят нисбати 36 шахс. Кормандони кумитаро гуфта истодам. Зокиров, чаро масъулият аз худатон дур мекунед? Аъзои ҳукумат ҳастед. Аъзои ҳукумат маънои фақат як кумитаи замина бар дӯш доштан нест, ин вазифаи хизматӣ аст. Ҳамчун сиёсатмадор, ҳамчун аъзои ҳукумат тамом вайда масъул ҳастед. Мо қарори ҳукумат қали қабул мекунем, барномаҳои ҳукуматӣ, барномаҳои давлатӣ қабул мекунем дар ҳамаи соҳаҳо. Барои чикор содиқ дар ноҳияи Бохтар, корманди кумитаи замини ноҳияи Бохтар 4000 доллар вай карда гирифтааст, 9000 доллар дар ноҳия барои ҳуҷҷатҳоро қонунӣ кардан шаҳри Ваҳдат. Зимни ҳисоботи вазири энергетика ва захираҳои об Усмоналӣ Усмонзода аз ӯ доир ба 88 миллион сомонӣ зарари молиявӣ, ки таи 5 сол дар ин соҳа ошкор шудааст, пурсида шуд. Тавре зикр гардид, 15 миллион сомонӣ зарар дар ин соҳа танҳо дар соли 2014 ошкор карда шудааст. Дар ҳисоботи вазири нақлиёт Шералӣ Ганҷалзода аз ҷумла иттилоъ дода шуд, ки дар ин соҳа 12 лоиҳаи инвеститсионӣ бо маблағи 892 миллион доллари амрикоӣ амалӣ мешавад. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон таъкид дошт, ки рафти иҷрои ин лоиҳаҳо, истифодаи мақсадноки маблағҳо ва сифати корҳои сохтмонӣ таҳти назорати доимӣ бояд қарор дошта бошад. Дар Маҷлиси Шӯрои Амният ҳамчунин вазири маориф ва илм Нуриддин Саид, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Нусратулло Салимзода ва раиси Кумитаи андоз Нусратулло Давлатзода ҳисобот доданд. Доир ба бартараф намудани камбудиҳои мавҷуда ҳамчунин ба вазири адлия Рустам Шоҳмурод, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Саймумин Ятимов, раиси Суди Олӣ Нусратулло Абдуллозода, директори Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустам Назарзода ва роҳбарони дигар сохторҳо дастуру ҳидоятҳо дода шуд.